Номи чӣ буд? Шомрод. Шомрод. Ман инҷа номта қайд кардам, мондум. Ҳамон коғаза ки додумуд, гирифтӣ? О. Анамра мебарӣ, як латаи сафедак да медулан, хишу сӯзан нараса, бу об хуб нараса. Баъд ҳамун тарафи дасти чапай, рости ки ҳам гардана кашолуш мекунӣ. Майла? Ҳамун чизои парҳезӣ гуфтум ку, донагӣ ҳам хеле чиёра, рӯғанӣ ҳам хелиё, 3 рӯз парҳез кар. Баъд бо биё. Ама. Следующий. Ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Акай Табибҷон, нағзе, созе? Чинҷе? Корото нағзай? Шукр, шукр. Зиндагио хубай? Мешавад, мешавад. Э, бовар кад, ҳамин тамоми ҷоро гаштем. Тамоми ҷоро гаштем. Ҳамин бачаи маззаш гирехтагиай. Аҳ, давоша ниёфтем. Баъд дар рекламаҳои телевизор дидем, байни доруода пардифену ҳамин хел чиёда номрои телефонтон, адресҳои хонатон мондагӣ буд. Реклама. О, реклама да. Хай, ёфтин, хуш омадӣ. О, раҳмати Худо. И бемор ая? Бемор, бемор. И чӣ бемори шумо, чӣ беморӣ дорад? И ҳамин Хеле касалай. Шаво хом мера, алои бисёр гав мезанам. Алои бисёр. О, бисёр гав мезана, қарор наместа, тов мехӯриси, уси хов, яъни бовар ки, безеба. Хеле алои гап мезана, ҳарчи гап задана аз ҷош мепара, мехеза ё ки вағаз карда дод зада, ё ки ҳами хел ором? Не, ҳами мепара, мехеза, бо вағаз карда мехеза. И тарсидагӣ дора, тарсидагӣ дора. Яки ҳозир ман як чӣ менависам, бо и аз ҳу дарахтои бисёр табобатӣ айда, дарахтои табобатӣ, решҳои ҳамро ма ҷӯшондагиам, ҷӯшондагиам. Ҳар беморе ки меояд, ҳамира истифода мебарад. Барои мо хуморо реклама кардем, ки биёянд, анамира истифода мебарад. Пеши ҳами ховуш ҳами диққир диққир мехӯрад, диққир тая мехӯрад. Ҳозир ин навистагӣ ма ё дар дасти росташ, ё дар дасти чапаш мебандад, ки дар гарданаш кашол мекунад. Баъд тоқаш намемонед, тоқаш намемонед, тоқа хоб нарава, ки якбора зарар. 3 рӯз парҳез, 3 рӯз парҳез. Ай донагӣ, ана рӯғанӣ, тухм, ҳам хеле чизои парҳезида, ҳам хеле чизои вазбина намехӯрад. Номи чи ай? Хурсанд. Хурсанд. Ин номаш зур будай. Хирсанда зиқ намонед, ин бояд ҳама хирсанд бигардад. Шумо падараш мешена? Бале, бале. Номи шумо чи ай? Саъдӣ. Саъдӣ. Бисёр номи зур, номи бузург. Чу узве ба дард оварад рӯзгор, дигар узвҳоро намонад қарор. Намонад қарор. А шумо ёвонӣ? Ёвонӣ. Ҳамун лаҳҷаи гап зани ту қарор гуфтӣ, барои ҳамон. Зинда бошед. Ана нависагии мана ё дар дасти чап, ё дар дасти росташ мебандӣ, ё ки кашол мекунед. Кашол. Фаҳмидед? Баъд ҳамун парҳезиҳои гуфтагӣ ма, парҳезиҳои гуфтагӣ ма истеъмол кунад. Чанд рӯз пас биёем мо? 3 рӯз пас. 3 рӯз пас. То 3 рӯз пас ай додзанӣ ҳам мемонад, иншоалло. Ай паропара, ай ҷаста. Ним стакан саҳар, обед, бега. Ҳамин вақти хом мера ку, пешаи хом мера истеъмол кара, хоб рава. Кадом вақти хом мерава, ҳамун вақт. Раҳмат. Майла, хуш омадед, саломат бошед. Ба як чаҳар биромудай, баъд ҳаққи кортон чанд сом мешавад? Ака, ҳаққи кормон оли ҳамира бурда истеъмол кунаму бемор, баъд 3 рӯз пас баъд гап мезанам ҳаққи кора. Баъди 3 рӯз пас. 3 рӯз пас. Раҳмат. Баъд худтон чизе ҳиммат кунед. Раҳмат, раҳмат. Хоб, раҳмат. Следующий. Тамом, аку, парҳезиё тамом, хуб шифо ёфтӣ, саломат бошӣ, хуш омадӣ. Ҳамин табиб куҷо шид? Ҳамин табиб, ҳамин табиб, ака, ҳамин табиб куҷо шид? Табиб маем, ака. Шумои табиб? Пуш ҷомате то хира мон дар сир. Чӣ гапа, тинҷа хира меёвон нестӣ? Ма ёвонӣ муҷа бишин, гапай. Биё, биё ку, биё, тинҷа. Тинҷи хока, тинҷи. Чӣ гапай? Э, бовар ка, аки табибҷон, ӯ чӣ хеле дору буд, ӯ чӣ хеле парҳез буд, якборги батар шид. Бачи ман аввал алоӣ мехонд, ҳарчи ҳарчи мегуфт, бо баъди истеъмоли доруҳои шумо ҳамин ҳамин хоб мехаза, дод зуда, ваъз карда, ки ҳамин хел медава, ҳамин қити оила мурдим да, айдимуш айдимидара куҷои медава, мо майдими ҳамин медавем. Ҳарчи мо дар сексия зиндагӣ намекардем, э яки бошам, ҳамин боло хичу мепартов. О, нағз охи, э, о, ҳамун табобат анаму хел табобат мешавад. Ба ҳамун давидану паридану ҷаҳидан ҳама мебурояд, тараш мегирезад. О, чӣ қадаре ки ӯ бемори шумо бачаи хел медава, шумо манам хеле айдумуш хади янга бидавен, бидавен. О, саломатӣ да хубай давидан. Э, мо давидан аусе, мо нафаҳмидем, шумо табиби халқиен ё ки муаллими физкултура? Чай.